салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст бозам ба рашкоҳи нусхаи нави дизайни нав омадагӣ. нархошон духтаро 190 сомонӣ. нархи донаша оптун гирем бо арзон мекунем. қариб духтаро 15 та ранг дорад. касе успед кна харидорӣ мекунанд. ҳоз ма расветкоша ҳамаша наметавонам кушода духтаро. якча кушодам ки хеле маълум шад ки чӣ гилаи чӣ хеле нусха ҳай. ина духтарако расветкои ҳаме материали аввал кушодагим. як данё ранг дора. диде? каблот сабз, сиёҳ, санги сирх қати хамилён қати. ина бежви. духтаро яташ дар манекен бо ранги сиёҳи нусхаи вайқати. нусхаи наву санги хамилёни сирх қати.